Самолет L410 NG. ман намояндаи ширкати Omnipol ҳастам. ҳавопаймои тамғаи L410NG насли нав мебошад. ин ҳавопаймо аз ҷониби ширкати чехӣ Let Aerocraft Industries истеҳсол гардидааст. ширкати мазкур ба гурӯҳи корхонаҳои Omnipol шомил аст. дар моҳ қабл барои рушди соҳа мо корхонаро пурра харидорӣ намудем. ҳавопаймо барои 19 нафар мусофир пешбинӣ гардидааст. ҳамчунин метавон ҳавопайморо барои боркашонии васеъ истифода намуд. ҳавопаймо махсус барои минтақаҳои кӯҳӣ пешбинӣ шудааст. ҳавопаймо метавонад дар баландӣ то 4000 метр парвоз намояд. дар оянда нақша дорем бо ширкати ҳавопаймои Somon Air созишномаҳои судманро ба роҳ монем. айни замон оид ба масъала бо намояндагони ширкати мазкур гуфтушунидҳои тарафайн баррасӣ гардида истодааст. дар қисмати дигари чорабинии имконоти ин ҳавопаймо дар фазо мавриди намоиш қарор дода шуда парвозҳои санҷишӣ амалӣ анҷом дода шуд. иштирокчиёни маросими рӯйнамоӣ, роҳбарони корхонаҳои авиатсионӣ ва намояндагони воситаҳои ахбори омма дар ҷараёни кори парвози ҳавопаймо ширкат намуданд. муҳоҷирони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред, намедонед ки бо кӣ раведу бароҳат равед, акай ба ҳозир қатъия кунед, вале ҳар дашт дар хидматонад, яъне ки шуморо ба сарҳади Қазоқистон соҳ саломат бурда меорад. ба хости худованд рақамҳоша нависед, занг занед, аз номи мо ҳатман салом расонед ва албатта ногуфта намонад ки барои шумо скидка яъне ки тахфиф аст. мерен занг мезанед, мебинем ки чанд каси буда аст. таи 30 дақиқа парвозҳои озмоишӣ дар атрофи пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе сурат гирифт. дар асоси дастури ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ширкати ҳавопаймои Somon Air дар доираи барномаи рушди авиатсияи дохилӣ ҳамкориҳоро бо истеҳсолкунандагони гуногуни ҳавопаймоҳои минтақавӣ ба роҳ мондааст. ширкати ҳавопаймои Somon Air алҳол имкониятҳои гуногунро баррасӣ менамояд ва имрӯз барои мо шумо имконият фароҳам омадааст ки бо ҳавопаймоҳои L410 Let Industries ҷумҳурии Чехия аз наздик шинос шавем. имкониятҳои онро бубинем ва дар фазои ширкат дар шароити Тоҷикистон биозмоем. ҳавопаймои L410 NG аз ҷониби агентии аврупоӣ оид ба бехатарии авиатсионӣ сертификатсия шуда хусусиятҳои бехатарии парвозиву истифодабариро доро мебошад ва бо технологияҳои пешрафта ва авионокии инноватсионӣ муҷаҳҳаз аст. роҳбарияти ширкати ҳавопаймои Somon Air тазаккур дод ки ширкат имкониятҳои гуногуни тавсеяи парки ҳавопаймои худро барои иҷрои парвозҳои дохилӣ ва минтақавӣ баррасӣ менамояд ва ҳавопаймои L410 NG яке аз пешниҳодоти баррасишаванда мебошад. таъкид кардан ба маврид аст ки айни замон парки ширкати ҳавопаймои Somon Air аз ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва 737-900 иборат мебошад. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.